Тоҷикистон 20 июни соли 2011. Имрӯз сафири Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Кен Гросс, муовини вазири тандурустӣ Соҳибназар Раҳмонов ва раҳбари созмони хайриявии Авасто Фирӯза Абдуллоева ба муштариёни беморхонаи ҷумҳуриявии табобати бемории сил дар доираи барномае, ки аз ҷониби агентии ИМЕА оид ба рушди байналмилалӣ маблағгузорӣ карда мешавад, 980 килограмм хӯрокҳои хушки наску сабзавотро дастрас намуданд. Агентии мазкур дар ҳамкорӣ бо созмони ғайриҳукуматии Авасто ва созмони амрикоии Resource and Policy Exchange то имрӯз зиёда аз 37 тонна хӯроквории C-витамин барои зиёда аз 22 000 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон дастрас кардааст. барномаи озуқаворӣ Баҳри Сулҳ, ки аз ҷониби USAID маблағгузорӣ карда мешавад, дар Тоҷикистон то моҳи ноябри соли 2011 барои таъмин намудани амнияти озуқавории кӯдакони маъюб, беморони касалии сил ва дигар муштариёни муассисаҳои табобатӣ дар Тоҷикистон идома хоҳад ёфт. тавассути ин ёрии башардӯстона, ки $93,049 ИМЕА арзиш дорад, ба беморони 77 муассисаи иҷтимоӣ аз ҷумла муассисаҳои махсусгардонидашудаи Тоҷикистон кӯмак расонида мешавад. маводи ғизоии мазкур аз сабзаводи хушк кардашуда, ки бо витаминҳо ва минералҳо бой гардонида шудааст, иборат буда дар муассисаҳои зикршуда барои муштариён тайёр кардани хӯроки гарм истифода мегардад. дастрас намудану тақсимоти ин маводи хӯрока ва назорати истифодаи самараноки он ба замимаи созмони хайравии Авасто вогузор карда шудааст. лоиҳаи мазкур яке аз лоиҳаҳои сершумори ёрирасонии Оҷонсии Амрико оид ба рушди байналмилалӣ мебошад. аз соли 1992 сафорати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Тоҷикистон тахминан $984 миллион барои кӯмак ба рушди иқтисодиёт, ниҳодҳои демократӣ, соҳаҳои тандурустӣ ва маорифи Тоҷикистон пешниҳод намудааст.